ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабару гузоришҳои тоза мустақиман манзури шумо менамоем. Дар студия Ҳамрази Абдумаҷид ва сановбари Абдулҳамид. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 октябри соли 2019 дар бораи муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шерализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шерализода Шараф Аҳмадҷон муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 октябри соли 2019 дар бораи аз вазифаи намояндаи ваколатдор дар бюрои ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи ҷинояткорӣ муташаккилона ва дигар намудҳои ҷиноятҳои хатарнок дар қаламрави давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил озод намудани Мирализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирализода Рустам Азиз бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи намояндаи ваколатдор дар бюрои ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи ҷинояткории муташаккилона ва дигар намудҳои ҷиноятҳои хатарнок дар қаламрави давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 октябри соли 2019 дар бораи намояндаи ваколатдор дар бюрои ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи ҷинояткории муташаккилона ва дигар намудҳои ҷиноятҳои хатарнок дар қаламрави давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил таъин намудани Фатоҳзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Фатоҳзода Абдусаттор Абдуқаҳҳор намояндаи ваколатдор дар бюрои ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи ҷинояткории муташаккилона ва дигар намудҳои ҷиноятҳои хатарнок дар қаламрави давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёи Хуршед Махшулзода муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардида Саидзода Зафар Шералӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ озод гардид. Саидзода Зафар Шералӣ консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия таъин гардид. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ бинои ситоди отряди сохтмони қисмҳои низомии 01-20 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамчунин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити хизмати сарбозон дар ин қисми низомӣ шинос шуданд. 17 октябр асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ дар қисми низомии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз навсозӣ бинои ситоди отряди сохтмониро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо шароитҳои қисми низомӣ шинос шуданд. муҳтарам сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳузури шумо дар ифтитоҳи иншооти навбунёд барои мо сарбозону афсарони отряди сохтмонии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон боиси ифтихору сарфарозист. таърихи навини ватан гувоҳ аст ки қушунҳои сарҳадӣ маҳз бо ташаббуси шумо фарзона фарзанди миллат дар шароити сангину душвор таъсис ёфта дар тӯли 25 сол бо ғамхорию дастгириҳои падаронаи шумо ба яке аз ниҳодҳои пурзуру тавонои қудратии кишвар табдил ёфтааст. имрӯз мо марзбонони ватан бо дили пур ба шумо ва халқи диёр изҳор менамоем ки ҳар зарраву ҳар ваҷаби хоки ватан фидокоронаву далерона ҳифз мешавад. хушомадед пешвои муаззами миллат.
бинои ситоди отряди сохтмонии қушунҳои сарҳадӣ аз 2 ошёна иборат буда, дар он утоқҳои муосиру барҳаво барои кору фаъолияти ҳайати шахсӣ фароҳам оварда шудааст. тамоми уҷраҳои корӣ бо дастгоҳ ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. ҳамчунин дар бинои ситод толори барҳаво бо 240 ҷойи нишаст бунёд ёфта, барои гузарондани маҳфилу чорабиниҳои гуногун имконияти муосир фароҳам оварда шудааст. дар ҳудуди иншоот ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллии сарбозон осорхонаи пешвои миллат бунёд ёфтааст. пас аз шиносоӣ бо шароити осорхона, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар китоби меҳмонони олиқадр соя даст гузоштанд. ҷиҳати сайқал додани дониши сарбозону афсарон дар дохили ситод, китобхонаи муосир бунёд ёфта бо адабиёти баландмазмун таъмин гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки китобхона ба шабакаи интернет пайваст буда, сарбозон метавонанд аз китобхонаи электронӣ ба таври васеъ истифода баранд. мо сарбозони қушунҳои сарҳадиро вақти баланде насиб гаштааст, ки дар баробари адои хизмати модар ватан ва гузаштан аз мактаби матонату мардонагӣ ҳамзамон имкон дорем аз шароиту имкониятҳои васеъи мавҷуда истифода бурда саводу дониши худро мукаммал созем. ин гуна китобхонаҳои пурганҷ дар ҳама қисму воҳидҳои қушунҳои сарҳадӣ бунёд шуданд, ки мо сарбозон дар радифи обу тоби ҷисмонӣ имкон дорем дар соатҳои фароғат аз хизмат худро рӯҳан ва маънаван обу тоб диҳем. аз китобҳои бадеию оммавӣ, аз ҳафтаномаву маҷаллаҳои шавқангез, аз китобҳои электронӣ сабақу панду ҳикмат омӯзем. президенти мамлакат дар ҳамин ҷо бо фаъолияти сехҳои истеҳсолии отряди сохтмонӣ аз наздик шинос шуданд ва бо сарбозон суҳбати самимӣ анҷом доданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар ҳудуди қисми низомӣ 5 сехи истеҳсолӣ масъулаи сохтмонӣ фаъолият намуда, дар доираи корҳои навсозӣ ҳамаи коргоҳҳо бо дастгоҳ ва таҷҳизоти муосири корӣ таъмин гардиданд. дар коргоҳҳо симтур, симхор ва дигар масъуле, ки барои ҳифзи хатти сарҳад зарур аст, бо сифати баланд истеҳсол карда мешавад. ҳамзамон дар ҳудуди отряди сохтмонӣ истеҳсоли бомбпӯшҳои тунукагӣ ва дару тирезаҳои пластикиву чӯбӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин маҳсулот барои бунёди дидбонгоҳҳо, қисмҳои низомӣ ва отрядҳои сарҳадӣ дар мамлакат истифода бурда мешавад. сарбозон барои истифодаи таҷҳизоти мазкур аз курсҳои бозомӯзӣ гузашта малакаи хуби корӣ доранд. пас аз анҷоми хизмати ҳарбӣ дар баробари обу тоби бадан, сарбозон ҳамчун мутахассисони соҳибмалака ба хона бармегарданд, ки ин таҷриба бешубҳа дар ҳаёти ҳаррӯзаашон манфиати зиёд хоҳад овард. бо ташриф овардани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, сарфаронандаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон, ки бо чандин сехҳои замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ кушода ба истифода дода шуд. дар ин коргоҳ сарбозон ҳунарҳои кафелгариву хароти ва челонгариро аз худ намуда, баъд аз адои хизмат ва назди волидашон баргашта дар зиндагии шаҳрвандии онҳо натиҷаи бисёр муҳимро мебозад. мо миннатдории худамонро ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки ба мо сарбозон инчунин шарту шароитҳоро муҳайё намуданд. пеш аз он ки ба хизмати ҳарбӣ гӯянд, ин ҳунарро надоштам. барои ман дар артиши миллӣ имконият ҳастад, ки дар чунин сех касб ҳунар омӯзам, ки албатта дар зиндагии шаҳрвандии мо ин барои рафтани рискозӣ мо мусоидат хоҳад кард. тамоми дастгоҳ ва таҷҳизоти корие, ки дар коргоҳ насб шудааст, аз хориҷи мамлакат ворид гардид. қобил ба тазаккур аст, ки дар қисми низомии мазкур барои хизмати ҷавонон дигар шароитҳои муосир низ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар ҳудуди отряд майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол ва волейбол таъмиру таҷдид шуда, барои тамринҳои пагоҳирӯзии афсарону сарбозон майдончаи варзишӣ бо дастгоҳ ва таҷҳизоти зарурӣ таъмин гардид. дар отряди сохтмонӣ сехи тунукҳои мавҷдор, сехи дуретгарӣ, сехҳои ҳарротӣ, челонгарӣ, кафшергарӣ ва ғайра фаъолият дорад, ки барои бунёди иншоотҳо маводи баланди сохтмонӣ истеҳсол мекунад.
ҳайат шахсии отряди сохтмонӣ дар сохтмони ҳама гуна иншоотҳо мутахассисони арзанда дорад ва сарбозон баъди адои хизмат чун соҳибкасбони боҳунар ба хонаҳои худ бармегарданд. сарбозон дар қисми низомӣ бо хӯроки серғизо, сару либоси мавсимӣ таъмин буда, хобгоҳи он аз таъмири асосӣ бароварда шуд. ҷиҳати фароғати хуби сарбозону афсарон дар дохили қисми низомӣ, як гулгашти муосир бо 2 суҳбаткадаи бар ҳаво бунёд ёфта дар атрофи он гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шудааст. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз афсарону сарбозон даъват ба амал оварданд ки масъулияти бузурги бардошт доштаашонро бо сари баланд иҷро намуда барои ҳифзи марзу бӯми кишвари соҳиби истиқлол ҳамеша ҳушёр ва далеру чалок бошанд. гар бар сари нафси худ амири мардӣ, эй бар куру карар нукта нагири мардӣ, эй мардӣ набувад фитодару пой задан, эй гар дасти фитодае бигири мардӣ. мусаллам аст ки шарту шароит дар қисмҳои низомӣ ва сатҳу сифати хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мавриди таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат қарор дошта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ин самт тадбирҳои муассир андешида шудааст. хусусан қушунҳои сарҳадии мамлакат бо дастгирии пешвои муаззами миллат бо муосиртарин шароит ва дастгоҳҳои соҳавӣ таъмин гардида, отрядҳои сарҳадӣ ва қисмҳои низомӣ он пурра навсозӣ шудааст. имрӯз ҳамчунин дар қисми ҳарбии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти пойгоҳи таъминоти моддию техникӣ оғоз бахшидам. Сипас сарвари давлат аз шароити фароҳамгаридаи бинои навбунёди ситоди қисми ҳарбӣ ки аз 3 ошёна ва таххона иборат аст шинос шуданд. 17 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисми ҳарбии 0122 қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти пойгоҳи таъминоти моддию техникӣ оғоз бахшиданд. муҳтарам сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, барои мо марзбонони ватан боиси шарафу ифтихор аст ки шумо имрӯз дар маросими тантанавии ифтитоҳи биноҳои маъмурию хадамотӣ, манзилҳои зист барои афсарони пойгоҳи таъминоти моддию техникии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок менамоед. ин ҳама созандагӣ ва ободкориҳо пешрафти моддию техникии қушунҳои сарҳадӣ маҳз бо ташаббусу ғамхориҳои падаронаи шумо амалӣ гардиданд. дар ҷавоби меҳру шафқат ва ғамхориву дастгириҳои пайвастаатон мо марзбонони диёр ба шумо ва халқи кишвар қавл медиҳем ки ҳар як ваҷаб сарҳади муқаддаси ватан бо далерию ҳушёрӣ шарафу ифтихори баланди ватандӯстӣ ҳифз карда мешавад. бадал кардаш аз нав ба ҷаннат саро, бифахрем акнун аз ин пешво, бинозем аз ин фурӯзанда марз, дифои ватанро шуморем қарз. зи меҳру муҳаббат, зи сидқу вафо, гӯҳар мефишонад зиҳи пешво. хуш омадед пешвои муаззами миллат. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити зисти манзилҳои истиқоматӣ ки барои афсарони қушунҳои сарҳадӣ дар ҳудуди қисми низомии мазкур бунёд гардидааст шинос гардида ба 24 оилаи муҳофизони марзу бӯми кишвар калиди манзилҳои истиқоматиро тақдим карданд. ҳуҷраҳои истиқоматии навбунёд бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи зист дар ҳудуди пойгоҳи низомии таъминотӣ барои оилаҳои афсароне ки дар ҳимояи марзу бӯми мамлакат адои хизмат менамоянд пешбинӣ гардидааст. оилаҳои афсарон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани шароити арзандаи кору фаъолият ва бодубош изҳори сипос намуданд. мо бо лутфи инояти пешвои миллат соҳиби манзили истиқоматӣ гаштем. аз он ки дар ҳифзи муқаддасоти ватан хусусан марзу бӯми он масъулам бениҳоят миннатдорам. ману ҳамсарам ва фарзандҳоям ин ғамхории падаронаи пешвои муаззами миллатро
тамоми умр фаромӯш нахоҳем кард. дар қисми ҳарбӣ барои ҳайати шахсӣ ҳамчунин хонаҳои хизмати маишӣ аз ҷумла сартарошхона, хонаи фароғатӣ ва хонаи дарзмолкунии либос мавҷуд аст. шукронаи даври комронӣ гӯям, шукронаи пешвои мардумпарвар, шукронаи бахту шодмонӣ гӯям. фарзанди замони хуби истиқлолам, соҳибватанам аҷаб баланд иқболам. мисли падарам шавам низомии ман ҳам, бо номи падар ҳамешагӣ меболам. эй гулватанам ҳамеша бимон, сарсабзу шукуфтарию озод бимон. дар сояи парчами баланди миллат, эй халқи азиз, хона обод бимон. ассалом бобоҷони азиз, ман шарофати раҷабалӣ хонандаи синфи ду мебошам. ман аз номи худам ва аз номи аҳлу оилаамон ба дастгирии бевоситаи шумо хеле миннатдорӣ мекунем, ки ба мо ва оилаамон хеле дилсӯзона назар кардед. раҳмати калом бобоҷони азиз. эй марди бузурги тоҷикистон, эй муомалии шарифи раҳмон, машҳур бигашт халқи тоҷик бо номи шумо ва оли сомон. Rahmat. Gel canım, teşekkür. Nasıl oldu? Hasan. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дидан намуданд. дар намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, сабзавоту мевагӣ, полизиҳо, чорво ва паррандаҳои гуногун ба намоиш гузошта шуданд, ки ҳамаи онҳо дар хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадӣ парвариш карда мешаванд. барои беҳтар намудани таъминоти ҳайати шахсӣ бо маводи ғизоӣ дар хоҷагиҳои ёрасон соли 2019 дар масоҳати умумӣ 390 гектар маҳсулоти кишоварзӣ кишт карда шуд. барои мо шароити бузурге насиб гаштааст ки сарҳадбонони далери ватанро ба маводи озуқа таъмин намоем, зеро онҳо хоки муқаддаси зархезро ба матонату диловарӣ ҳифз менамоянд. ба ҳама ҷавонписарони ватан модарвор муроҷиат карда мегӯям ки бо шараф бошанд ва хизмати ватан модарро қарзи худ шуморанд. афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадӣ дар баробари таъмини амнияти миллӣ, пойдории сулҳу суботи сартосарӣ, ҳамзамон бо истифода аз хоҷагиҳои ёрирасони кишоварзӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ, ки аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат ба шумор меравад, саҳми арзанда мегузоранд. имрӯзҳо хоҷагиҳои ёрирасони қушунҳои сарҳадӣ дар шаҳру ноҳияҳои лахш, ховалин, рӯшон, ишкошин, панҷакен, исфара ва кӯҳистони мастчоҳ амал мекунанд. дар ҳудуди шаҳраки ҳарбӣ ду бинои алоҳидаи амборҳои марказӣ бо сардхонаҳо ҷойгиранд, ки барои захираи маводи ғизоӣ пешбинӣ шудааст. сипас сарвари давлат аз шароити фароҳамгардидаи бинои навбунёди ситоди қисми ҳарбӣ, ки аз 3 ошуна ва таххона иборат аст, шинос шуданд. бинои ситоди ҳарбӣ аз 26 утоқи корӣ барои ҳайати роҳбарикунанда, хобгоҳ барои 240 нафар, ҳаммом, хонаи хизмати маишӣ, амбори нигоҳдории маҳсулот ва сару либоси ҳарбӣ, хонаҳои фароғатӣ ва ҳуҷраҳои кории афсарон иборат мебошад. аснои шиносоӣ бо шарту шароити бинои нави ситоди қисми низомӣ, президенти мамлакат бо сарбозон суҳбати самимӣ карданд. тавре маълум гардид, бинои навбунёд барои омӯхтани нозукиҳои сарҳадбонӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. чунин шароити зарурӣ имконият фароҳам менамояд, ки минбаъд сарбозону афсарони қисми низомии мазкур бо дарки баланди масъулияти ватандорӣ, ҳамчун мутахассисони баландихтисос омода гарданд ва марзубуми кишварро ҳифзу ҳимоят намоянд. марзбонони кишвари мо имрӯз аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахсус аз ҳусни таваҷҷӯҳи ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат басо сипосгузор миннатпазир мебошанд. мо марзбонони кишвар имрӯз дар ҷавоб ба ҳамаи ин ғамхориҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат дар назди халқи худ қавл медиҳем, ки фазои орому осуда ва сулҳу суботи сартосарии мамлакатро ба таври ҳамешагӣ нигоҳ медорем.
ҳамчунин дар дохили пойгоҳи таъминоти моддию техникӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имкониятҳои коргоҳи дузандагӣ шинос шуда барои фаъолияти дурусту самараноки он ба масъулин дастуру супоришҳои муфид доданд. Коргоҳи дузандагӣ 50 нафарро бо кори доимӣ ҷалб намуда дар ин иншоот асосан занону духтарони афсарон ба кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. با تشبث جناب عالی ما امروز صاحب خانه زنها در خانه می نشستیم. امروز صاحب جای کار گشتیم، با معاش خوب تامین هستیم. ما امروز شکرگزار میکنیم که از جناب عالی امروز آنها را با همین کارهای دوزندگی تامین کردند. در سخی 3 سالی دخت سر و لباس، رخت خواب و دیگر مهمات ضروری برای سربازان و افسران جزو تامهای قشونهای سرحدی با صفت بلند آماده می شود. ҳамаи марзбонони ватан медонанд ки таъсис ва рушду камоли қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо ташаббус ва иқдоми шахсии ҷаноби олӣ амалӣ гаштааст. Дар қатори он ҳама иншооту ободкориҳое ки дар қисму воҳидҳои қушунҳои сарҳадӣ бунёд гардиданд, сохта ва ба истифода дода шудани ин сехи дузандагӣ низ натиҷаи таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва ғамхориҳои падаронаи пешвои миллат мебошад. дар сехи мазкур зиёда аз 50 ҷойи корӣ мавҷуд буда барои хизматчиёни ҳарбӣ ва қисму воҳидҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон сару либос, ҷиҳози бистарӣ, ҷиҳози хоб духта дода мешавад. бо дар назардошти талабот дар коргоҳ имконияти ба роҳ мондани истеҳсоли сару либоси мактабӣ барои хонандагону омӯзгорони мактабҳои миёна низ мавҷуд аст. дар дохили қисми низомӣ ҳамзамон пешвои миллат ба фаъолияти бинои нави кохи Вафо оғоз бахшиданд. бино бо риояи меъёрҳои сохтмонӣ ва санъати меъмории миллӣ аз ҷумла кандакорӣ ба таври зебову назаррабо сохта шудааст. толори маҷлиси кохи Вафо дорои 360 ҷойи нишаст буда дар он барои гузарондани ҷамъомаду чорабиниҳои фарҳангӣ шароити мусоид фароҳам аст. ин иншоот ҳамзамон дорои китобхона бо адабиёти бою рангин барои сарбозон буда дар дохили он осорхона оид ба кору фаъолияти созандаи пешвои миллат ҳамчун намунаи дарси мардонагӣ таъсис дода шудааст. осорхона китоби гӯёву ҷолибе аст ки моро бо гузаштаи сабақангези таърихӣ ошно месозад. сад шукр ки дар тамоми марказҳои таълимии қушунҳои сарҳадӣ ва қисму воҳиди зиёди онҳо осорхонаҳову китобхонаҳо бунёд шуданд ва мо сарбозон дар радифи обутоби ҷисмонӣ ҳамчунин рӯҳан ва маънаван сабақ меомӯзем ва бо донишу огоҳии бештар аз ин мактаби мардонагиву ҷасорат ба назди волидону пайвандонамон бармегардем ва тамоми умр ифтихор аз он хоҳем кард ки ин мактаби матонату шуҷоат ва мардиву одамиятро мо дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштаем. ғайр аз ин дар ҳудуди иншооти мазкур осорхона бо дастгоҳу таҷҳизот барои тамошои марҳилаҳои гуногуни таърихӣ сохта ба истифода дода шуд. деворҳои иншооти мазкур бо мусаввараҳои таърихӣ ки аз гузаштаву имрӯзаи Тоҷикистон қисса мекунад ба таври зебо оро ёфтааст. сарвари давлат зимни суҳбат аз кормандони ин ниҳод назорати ҳамаҷонибаи риояи меъёрҳои қонун ва дигар талаботҳои ҳарбиро тақозо намуда ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд. дар 5 соли охир дар ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд кохҳои муҳташам сохта ба истифода дода шуданд. имрӯз бошад кохи бо номи Вафоро сохта ба истифода доданд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ба ҳамон хотир номи Вафо гузоштанд ки афсарону прапошкон ва сарбозони қушунҳои сарҳадӣ дар қасами ёдкардаи худ ки ба модар ватан карданд вафодор бошанд. лозим ба ёдоварист ки дар дохили қисми низомӣ ҳамчунин мактаби такмили ихтисос фаъолият мекунад. он барои бозомӯзиву омода намудани мутахассисони бахшҳои гуногуни ҳарбӣ пешбинӣ гашта баъди аз навсозӣ бо тамоми шароиту имконоти мусоид таъмин мебошад. дар ин муассисаи таълимӣ кормандони нуқтаҳои назорати сарҳадӣ, алоқачиён, кинологҳо, муҳандисон ва дар маҷмӯъ аз рӯи 18 ихтисос мутахассис омода мегардад. марз ва марзбонӣ аз азал барои мардуми тоҷик амри муқаддасу пуршараф буда вазифаи асосии марзбонон таъмини амнияту осудагии кишвар мебошад. фирдавсии бузургвор дар шоҳномаи безаволи худ таъкид кардааст ки ба хотир биоред
اندرزها حفاظت نماید از مرزها. حکیم طوسی باز در این معنی می افزاید: مدارید بدیدبان مرز خویش، پدید آورید اندران ارز خویش. امروزها سرحدبانان ما قرض فرزندی خویش را در نزد وطن مادر و دولت صاحب استقلالمان با حس بلند وطن دوستی به جا آورده ایستاده‌اند. برای گذشتن از کورس‌های بازآموزی در صنفخانه‌های درسی شرایط مساعد و اسباب و عیانیت‌های تعلیمی فراهم است. در داخل قسم حربی نقطه طبی با اتاق‌های داروگذرانی، خوراکخوری و خواب سربازان، اینچنین مغازه خوراکواری و سر و لباس موجود میباشد. در پایگاه تامیناتی سرحدی 2 نقطه نظارت گذرگاهی و 1 نقطه نظارت تکنیکی با همه شرایط زمان امروزه بنیاد یافته، دیوارهای محافظتی گرد و اطراف انشاءات حربی نوسازی شدند. در دایره نوسازی مسافه زیاده از 1 کیلومتر راههای ماشینگرد و پیاده راههای حدود اتریت پرره منفرش کرده شده است. در حدود پایگاه تامینات مادی و تکنیکی قشون‌های سرحدی میدانی وسیع ورزشی ساخته شده است که در آن سربازان و افسران با بازی‌های گوناگون ورزشی از جمله فوتبال مشغول می‌شوند. همزمان تالاری بر هوای ورزشی در این پایگاه نظامی بنیاد شده است که برای گذراندن چرابینی‌های گوناگون موافق است. آن از میدانچه خرد، اتاقهای کاری، انبار و حمام عبارت میباشد. در تالار مذکور تجهیزات گوناگون ورزشی موجود است که برای تمرین همه‌جانبه افسران و سربازان و جسماً آب و تاب یافتن آنها مساعدت میکند. آنهایی که امروز این خاک مقدس، این مرز شرف و سعادت را دلاورانه حفظ مینمایند، جوانمردان اصیل، فرزندان سعادتمند و وفادار این وطن می باشند. برای فرزندان خدمتچیان این نهاد نظامی همچنین در پایگاه تامینات مادی و تکنیکی قشون‌های سرحدی میدانچه بازی کودکان با تمام شرایط زمان معاصر ساخته شده است. باغ فراغتی در مساحت 491 متر مربع میدان گسترده، در آن زیاده از 110 نهال سایه افکن و 2160 عدد گل‌های موسمی و دائمی شینانیده شده است و چراغک‌ها برای روشنی شبانه مجهز گردیده است. به خاطر سرسبز و خرمگردانی اطراف انشاءات مساحت 1519 متر مربع گلکاری و سبززار شده، زیاده از 780 عدد درختان میوه‌دهنده و سایه افکن شینانیده شده است. آشخانه سربازان قسم حربی برای 240 نفر در یک وقت پیش بینی گردیده است. امروز پس از افتتاح انشاءات ضروری در پایگاه تأمینات مادی و تکنیکی قشون‌های سرحدی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان با خدمتچیان ساحه عقبگاه ساختارهای نظامی کشور ملاقات انجام دادند. ضمن ملاقات پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دایر به دستاورد و کمبودی‌ها در این سمت ابراز عقیده نموده، از جمله ذکر کردند که شرایط پرتضاد زمان معاصر تقاضا می‌نماید که قواهای مسلح مملکت در حالت دائمی آماده‌باشی جنگی قرار داشته باشند. 17 اکتبر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت محترم امامعلی رحمان بعد افتتاح انشاءات ضروری در پایگاه تامینات مادی و تکنیکی قشون‌های سرحدی با خدمتچیان ساحه عقبگاه ساختارهای نظامی کشور ملاقات کردند. در واخور رهبران ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق، مسئولان تامینات عقبگاهی و مالیه ساختارهای نظامی و اگنتی تامینات اموال مخصوص اشتراک داشتند. در سخنرانی خود پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دایر به دستاورد و کمبودی‌ها در این سمت ابراز عقیده نموده، از جمله ذکر کردند که شرایط پرتضاد زمان معاصر تقاضا می‌نماید که قواهای مسلح مملکت در حالت دائمی آماده‌باشی جنگی قرار داشته باشند. از همین سبب تامینات سربازان و افسران قواهای مسلح با سلاح و مهمات حاضر زمان، سر و لباس، خوراکواری، سودشواری و دیگر مواد و محصولات اهمیت خاص کسب می‌کند. حکومت مملکت برای تامینات مادی خدمتچیان حربی از امکانات‌های موجوده استفاده نموده تصمیم دارد که در این سمت منبع نیز همه چاره‌های ضروری را عملی سازد. همه سال از بودجه دولت به این مقصد مبلغ‌های ضروری جدا کرده شده. تامینات با سر و لباس و خوراکواری بهتر گشته ایستاده است. همزمان برای بهتر نمودن شرایط خدمت انفراساختار ضروری ساخته و به استفاده سپاریده می شود. ضمن سخنرانی سرور دولت محترم امامعلی رحمان مخصوص تاکید نمودند که عقبگاه ساختار مهم قواهای مسلح به حساب رفته، سری وقت تامین کردن قسم‌های حربی و جزء و تام‌های نظامی با مواد غذایی، اموال شیعی،
судишворӣ ва техникаву таҷҳизот вазифаи асосии он ба шумор меравад. дар натиҷаи дуруст ба роҳ мондани кор дар ин ниҳод имрӯз сатҳи таъминнокии қувваҳои мусаллаҳ беҳтар гашта, барои сарбозону афсарон шароити мусоиди хизмат фароҳам оварда шудааст. барои таъмин кардани сарбозону афсарон бо сару либос ва пойафзоли худӣ дар назди вазорати мудофиа ва агентии таъминоти амволи махсус корхонаҳои дузандагӣ ва пойафзодбарорӣ фаъолият менамоянд, ки барои бо ҷои кор таъмин намудани аъзои оилаи хизматчиёни ҳарбӣ ва қонӣ намудани талаботи қувваҳои мусаллаҳ мусоидат менамоянд. Инчунин ҷиҳати бо маҳсулоти кишоварзӣ таъмин намудани ҷузу таомҳои низомӣ хоҷагиҳои ёрирасон таъсис дода шудаанд, ки онҳо барои бо сабзавоту мева ва гӯшту шир таъмин намудани хизматчиёни ҳарбӣ нақши муҳим доранд. пешвои миллат ба роҳбарони сохторҳои низомӣ барои ташкили ин коргоҳҳо миннатдории худро баён карда, боз ҳам тақвият бахшидани корҳоро дар ин самт тақозо намуданд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон диққати ҳозиринро ба камудиҳои дар ин соҳа ҷой дошта, аз ҷумла истифодаи самараноки маблағҳои бюҷетӣ, беҳсозии шароити нигоҳдории молу маҳсулот, пешгирии содиршавии ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ ва коррупсионӣ дошта ҷалб намуда, ҷиҳати бартарафсозии онҳо ва беҳтар кардани таъминоти хизматчиёни ҳарбӣ дастурҳои мушаххас доданд. сафари сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар вилояти Хатлон рӯзҳои 16-17 октябр низ идома ёфт. сафари кории сарвазири мамлакат дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шинос шудан аз рафти корҳои сохтмониву саҳроҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон аз 15 октябр оғоз гардида буд. Самандар Искандарзода ва Бобоалӣ Тағозода гузориш медиҳанд. рӯзи 16 октябр сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Қубодиён бо рафти корҳои сохтмонии иншооти таъиноти гуногун ва фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзӣ шинос шуд. дар ноҳияи Қубодиён дар баробари он ки бо ҷалби маблағҳо ва саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша сохтмони иншооти гуногун идома дорад, дар доираи ҳамкориҳои дӯстона аз ҷониби ҷумҳурии Узбекистон маҷмӯаи тандурустӣ бунёд карда мешавад. иншооти мазкур дар доираи сиёсати муваффақонаву бо барори сарони давлатҳои Тоҷикистону Узбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев бунёд карда мешавад. айни замон дар корҳои сохтмонӣ 100 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ва 200 шаҳрванди Узбекистон ҷалб шудаанд. ба истиқболи ҷашнҳои бузурги миллӣ дар ноҳияи Қубодиён сохтмони беш аз 100 иншоот ба нақша гирифта шуда, дар соли 2018 31 иншоот ва дар соли 2019 бошад 25 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. ҳамчунин бо иштироки сарвазири мамлакат дар деҳаи хушичанори деҳоти 20-солагии истиқлоли ноҳияи Қубодиён боғчаи кӯдакона ба истифода супорида шуд. иншоот бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта мавриди истифода қарор гирифт. дастгирии пайвастаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди бахши хусусӣ имкон дод ки дар қаламрави мамлакат бо саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша иншооти таъиноти гуногун сохта шаваду бо ин васила дар самти рушди инфраструктури деҳа, ноҳия ва умуман ҷумҳурӣ дастовардҳои беназир рӯи кор ояд. дар ноҳияи Қубодиён соҳаи чорводорӣ низ рушд ёфтааст. имрӯзҳо сокинон бо интихоби чорвои хушзод ва истифодаи имконоти фароҳам овардашуда талош доранд ки сокинонро бо маҳсулоти гӯштӣ таъмин созанд. ҷиҳати дар ҳама фасли сол таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза бошад, сокинон фаъолияти гармхонаҳоро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондаанд. айни замон дар гармхонаҳои ҳудуди ноҳия дар баробари дигар маҳсулоти кишоварзӣ парвариши помидору бодиринг низ ба роҳ монда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, ҳосили баъзе гармхонаҳо пухта расида, ҳосили гармхонаҳои дигар бошад бо ба инобат гирифтани талаботи бозори истеъмолӣ дар фасли сармо мерасад. амалисозии чунин тадбирҳо имкон медиҳад ки бозори истеъмолӣ дар ҳама фасли сол таъмин карда шуда, мувозинати арзиши маҳсулоти ниёзи аввал нигоҳ дошта шавад. ҳамзамон бо амалӣ намудани чунин тадбирҳо сокинони мамлакат бо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи истеҳсоли худӣ таъмин гардида, баҳри расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ қадамҳои устувор гузошта мешавад. дар идома сарвазири мамлакат дар ноҳияи шаҳри Туз аз рафти корҳои сохтмонӣ рамзҳои давлатӣ, боғи фарҳангиву фароғатӣ ва бинои маъмурии шуъбаи маорифи ноҳия, майдончаи варзишӣ ва бинои бисёрфунксионалӣ шинос шуд. аксари иншооти мазкур дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби соҳибкорон сохта мешавад. сипас сафари сарвазири мамлакат дар ноҳияи дӯстӣ идома ёфт.
дар ин ноҳияи мамлакат дар баробари идома доштани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ҳамзамон ҷиҳати ҷамъоварии ҳосил сокинон дар саҳро бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ба таври дастаҷамъона фаъолият доранд. баҳри рушди соҳаи кишоварзӣ дар ин ноҳияи мамлакат имконияти созгор фароҳам оварда шуда дар ин самт дастовардҳо назаррасанд. истифодаи тухмиҳои хушсифат, риояи қоидаҳои илман асосноки парвариш ва фаъолияти густурда асоси муваффақияти хоҷагидорону кишоварзон дониста мешавад. барои анҷоми тадбирҳои муваффақона дар ноҳия имкониятҳо васеъ аст ва оянда дар доираи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат зиёд кардани майдони кишт, боз ҳам афзоиш додани истеҳсол, қонеъ сохтани талаботи корхонаҳои ватанӣ бо ашёи хом ва ба ин васила бо ҷои кор фаро гирифтани шумораи ҳарчи бештари сокинон аз ҳадафҳои минбаъда маҳсуб меёбад. давоми солҳои охир аз худ кардани заминҳои бекорхобида ва бо ҷои кор фаро гирифтани шаҳрвандон ба беҳтаршавии сатҳи зиндагӣ ва рушди иқтисодии ноҳия такон бахшидааст. сарвазири мамлакат дар ноҳияи ҷайҳун низ аз дастоварди кишоварзон ва рафти корҳои сохтмонӣ шинос шуд. дар ноҳияи ҷайҳун хоҷагидорону кишоварзон сарфи назар аз ҳосили хуби ба даст оварда талош доранд ки барои фатҳи қуллаҳои нави муваффақият дар самти зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот, ба даст овардани нишондодҳои боз ҳам баланд, барқарору бунёд намудани боғҳои намунавии содиротӣ, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва боз ҳам баланд бардоштани нақши ноҳия дар ҷодаи соҳаи кишоварзӣ саҳми хешро гузоранд. аснои шиносоӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди ноҳия, сарвазири мамлакат аз ҳолати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ки барои 624 нафар хонанда бунёд карда мешавад, изҳори нигаронӣ намуда, масъулонро барои ҳарчи зудтар амалӣ сохтани нақшаҳои зарурӣ дар ин самт ва идома додани корҳои сохтмонӣ вазифадор намуданд. мавриди зикр аст ки иншооти мазкур солиёни зиёд аст ки дар ҳолати нотамом қарор дорад ва дар сурати ҳарчи зудтар сохта ба истифода супоридан хонандагон ки аз нарасидани иншооти муосири соҳавӣ танқисӣ мекашанд таъмин хоҳанд шуд. рӯзи 17 октябр дар шаҳри бохтар дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри тақвияти раванди корҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷаласаи ситоди корӣ баргузор шуд. таъкид шуд новобаста аз он ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хаттон баҳри рушди соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд, мушкилот низ зиёд аст, аз ҷумла фаъолият накардани коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва саривақт пардохт накардани андоз, масъулияту садоқатмандии роҳбарони баъзе аз шаҳру ноҳия ва масъулони ниҳодҳои дахлдорро тақозо менамояд. дар маҷлиси ситоди корӣ масъалаҳои муҳими рӯзмарра мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, сарвазири мамлакат масъулони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ниҳодҳои дахлдорро барои иҷрои саривақтӣ дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор намуд. бо иқдоми бузургу башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 25-умин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд. ин навбат дар заминаи сиёсати инсондӯстона ва мардумпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонун дар бораи афв баъди мавриди иҷро қарор гирифтанаш нисбати зиёда аз 20 000 нафар гумонбаршуда, айбдоршавандагон, судшавандаҳо ва маҳкумшудагон татбиқ мегардад ки дар таърихи соҳибистиқлолии Тоҷикистон афви беназир ё худ тиллоӣ аст. хотиррасон бояд кард ки дар даврони соҳибистиқлолӣ 14 маротибаи дигар маҳз бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни афв дар Тоҷикистон қабул гардидаву татбиқ шудааст ва зиёда аз 120 000 нафар ба озодӣ баромадаву аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шудаанд. бо шарофати ин ташаббуси инсондӯстонаи сарвари давлат баъди мавриди иҷро қарор гирифтани қонуни афв шодию нишод дар зиёда аз 20 000 хонавода афзун гардида зиндагии онҳо ранги дигар хоҳад гирифт. сокинони касбу кори гуногуни мамлакат аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد شدن قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو را اقدام بزرگ و بی‌نظیر بشردوستانه و غمخوری و توجه زیاد نسبت به مردم می‌دانند. پیشنهاد گردیدن لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت یکی از اقدام‌های نجیب به حساب می‌رود، چون که با قبول گردیدن قانون مذکور البته برای یک قشر جامعه به نهایت خرسندی زیاد به بار می‌آورد و این نشان از انسان دوستی از خرد پیشوای ملت است که نفرانی که نسبت آنها پرونده جنایتی آغاز گردیده است و اینکه آنها محکوم شدند نشان می‌دهد و مقصد از این پیشنهاد در آن است که من بعد آنها اصلاح گردیده روحی رو درست رو پیشه نمایند و خدمت خود را برای جامعه، برای دولت، برای عائله خود گذارند. همیشه بخشیدن گناه، عفو گناه به استقبال اون نفری که مجرم است و گناه است آمدن و به او مصلحت دادن، دستور دادن، او را به راه راست هدایت کردن همیشه از عنصرهای اصلی و ارکان پابرجای فرهنگ و تمدن و ادبیات ما به شمار می رود. منظور از اون سیاستی خب انسان دوستی، سیاست انسان پرستی و در زمینه جامعه مردم سالاری عفو کردن شخصانی که از آنها گناه صادر شده است، این نشانه والای خیرات انسان پرستی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به شمار می رود که امروز در بین تمام کشورهای جهان یک نمونه راهبر مردم سالار، انسان دوست، انسان پرور، معدلت گستر، صاحب عدل و انصاف به ظاهر می آیند و برای تمام مردم تاجیکستان تلقین می کنند که اول اینکه گناه نکنند، در کار و در عمل احتیاطکار باشند و در برابر این هم باز برای سعی میکنند که خب آنهایی که گناه صادر کردند، جنایت صادر کردند ببخشند. من همچون یک شهروند تاکید می نمایم که پیشنهاد گردیدن لایحه قانون درباره عفو این بزرگی خرد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت معظم کشور امام علی رحمان این پرینسیپ بزرگی انسان دوستی می باشد که جامعه نظیرش را ندیده است. تطبیق این قانون شادی و سرور می آورد و این یک به نهایت کار بزرگ می باشد که از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی در اساس عملی کردن پرینسیپ بشردوستی، پرینسیپ انسان دوستی و تکیه نمودن به اساسهای معیاری کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان می باشد عملی کرده می شود. گفتن ممکن است که این عفو طلایی است که از طرف سرور کشور پیشوای تاجیکان جهان به پیشنهاد کرده شده است. باید ذکر نمود که بخشیده توانستن گناه یکی از رسالت‌های بزرگترین عموما ملت تاجیک و مخصوصا سرور کشور ما می باشد و تاجیکان در همه دور و زمان با خصلت‌های نجیبانه خویش، با خصلت‌های انسان پرورانه، انسان دوستانه خویش در مقیاس جهان شهرت دارند و همین اصالت تاریخی که در همین عفو اخیران جناب عالی پیشنهاد کردند، من فکر میکنم که از همین اصالت تاجیکانه آن کس درآمد می‌دهد. امروز در شهر دوشنبه جلسه 20 کمیته راهبران واحدهای حفظ حقوق شورای راهبران خدمات گمرک اتحاد دولت‌های مستقل برگزار گردید. گزارش خبرنگاران ما. امروز در شهر دوشنبه جلسه 20 کمیته راهبران واحدهای حفظ حقوق شورای راهبران خدمات گمرک اتحاد دولت‌های مستقل برگزار گردید. در چاره‌بینی مذکور نمایندگان از کشورهای تاجیکستان، فدراسیون روسیه، آذربایجان، ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرقیزستان، ازبکستان و اینچنین لاتویا و پولشا اشتراک نموده اوید به مبارزه بر ضد حقوق ویرانکنی‌های گمرکی و گردش غیرقانونی مواد مخدر، حفظ ثروت‌های مادی و فرهنگی، تحکیم سیاست تجارت خارجی و غنی گرداندن بودجه ابراز نظر نمودند. در جلسه مسائل مربوط به فعالیت گمرکی، محض به قاچاق مال و وسایل نقلیاتی که بدون نظارت گمرکی به حدودهای سرحد گمرکی وارد می‌گردند، مسائل‌ها تحریزی و بررسی گردیدند. امروزها توسط مبادله معلومات بین کشورهای دولت‌های مستقل با مقامات گمرک
дуруст ба роҳ монда шудааст. дар чорабинии мазкур оид ба пешгирии ҷиноятҳои гумрукӣ дар ҳудуди кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла қочоқи маҳсулоти ҷангал, маҳсулоти сӯзишворӣ, маҷмӯи мубориза бар зидди қочоқи маводи мухаддир ибрози назар карда шуда, ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои мавҷуда пешниҳод гардид ки системаи алоқаи муштаракро ба роҳ монанд. ҳамчунин оид ба пешгирӣ аз воридоти маводи мухаддири баландтаъсир, бойгариҳои фарҳангӣ ва маҳсулоти дорои таъиноти низомӣ ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки низоми ягонаи пешгирӣ аз воридоти чунин маҳсулот тавассути интиқоли ҳавоӣ ва почта ба роҳ монда шавад. дар доираи чорабинии мазкур ҳамчунин нақшаи амалисозии консепсияи фаврии ҷустуҷӯии хадамоти гумруки давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил то давраи 2030 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Оценим мы ее, конечно, позитивно. Масъалаи асосие ки дар ин ҷаласа мавриди баррасӣ қарор гирифт, ин амалисозии фаъолияти минбаъдаи шӯрои роҳбарони хадамоти гумруки иттиҳоди давлатҳои мустақил дар асоси консепсияи фаврии ҷустуҷӯии ниҳодҳои гумруки давлатҳои аъзо то давраи 2030 буд. Амалисозии ин нақша дар самти таҳким бахшидани ҳамкориҳо ва пешгирӣ аз ҷиноятҳои марбут ба қочоқ дар марзҳои давлатҳои ин иттиҳод мусоидат мекунад. мавриди зикр аст ки ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ дар тоҷикистон дар 9 моҳи соли 2019 ҳамагӣ 2604 ҳолати ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ ба қайд гирифта шудааст ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 650 ҳолат кам мебошад. кам гардидани ҳолатҳои ошкор гардидани қонуншиканиҳо асосан ба тадбирҳои андешидаи мақомоти гумрук ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ дар самти мубориза ба ҳуқуқвайронкунии гумрукӣ пешгирӣ намудани воридоти қочоқи мол мебошад. барномаи ахборро идома медиҳем. дар дораи вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи рошқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад. мавриди истифода қарор гирифтани иншоот ба беҳтар гардидани инфраструктури деҳот ва сатҳи зиндагии сокинони ноҳия мусоидат хоҳад намуд. гузориши ҳамкорони мо. дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 чун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия вусъати тоза касб намуда, иншооти таъиноти гуногун аз қабили толору майдончаҳои варзишӣ, хати оби нӯшокӣ, марказҳои рушди барвақтии кӯдакон, ҳаммому кошонаи ҳусн ва ғайра бунёд шуда мавриди истифода қарор гирифта истоданд. бо нишони таваҷҷӯҳи беандозаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи варзиш дар деҳаи шоди ноҳия толори варзишӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки дар ин замина барои тарбияи варзишгарони наврасу ҷавон имконияти мусоид фароҳам омад. чунин толори варзишӣ ҳамчунин дар деҳаи бедизи поён ба истифода дода шуд ки минбаъд ҷавонони ин деҳаи дурдаст имкон пайдо мекунанд то дар фаслҳои зимистон низ бемонеа ба тамрин машғул шаванд. варзишгарони ҷавони деҳа бо нишон додани маҳорати варзишии худ изҳор доштанд ки ин дастгириҳо онҳоро водор месозад ки бо пуштибонии сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри муаррифии варзиши тоҷик кӯшиш намоянд. дар баробари ин се майдончаи варзишӣ дар деҳаҳои Риҷист, Шош ва қалъаи ноҳияи Роштқалъа мавриди истифода қарор дода шуданд ки баҳри оммавӣ гардондани варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пешгирии даст задани ҷавонон ба амалҳои номатлуб мусоидат менамояд. сокинони ноҳия аз чунин дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуда таъкид доштанд ки ҷавобан ба ин дастгириҳо баҳри рушди соҳаи варзиш ва тарбияи варзишгарони ҷавон саҳмгузорӣ хоҳанд намуд. азбаски тарбияи томактабии кӯдакон таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад бо мақсади ҷалби ҷавонон ба муассисаи томактабӣ дар деҳаи Шош бо маблағгузории шарикони рушд маркази рушди барвақтии кӯдакон сохта мавриди истифода қарор дода шуд. минбаъд 20 нафар кӯдакони ин деҳа дар ин марказ ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар худи ҳамин деҳа ба хотири таъмини сокинон бо барқи хушсифат зеристгоҳи трансформаторӣ насб гардида мавриди истифода қарор дода шуд. минбаъд имкон пайдо гардид ки талафоти нерӯи барқ пешгирӣ карда шуда рух додани ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш дар хатои интиқоли нерӯи барқ пешгирӣ карда шаванд. чун расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад, баҳри расидан ба он тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ гардида истоданд. дар ин замина дар ноҳияи Роштқалъа бунёди нерӯгоҳи барқи обии Себзор дар назар аст ки аллакай корҳои омодагӣ ба бунёди он бо суръати баланд ҷараён доранд. бо насби дастгоҳи шағалтайёркунӣ ки дар як шабонарӯз иқтидори тайёр кардани аз 35 то 40 куб шағалро дорад, корҳо идома ёфта дар назар аст ки дар оянда дар ду баст ба роҳ монда шаванд. нерӯгоҳи барқи обии Себзор яке аз калонтарин иншооти сохташавандаи ноҳия буда ба таъмини мардум бо барқи хушсифат, баланд бардоштани иқтидори содиротӣ ва таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷойи корӣ мусоидат хоҳад намуд.
дар доираи эълон гардидани 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва таъмини сокинони деҳоти дурдаст бо оби тозаи ошомиданӣ дар деҳаи бижур хатти оби нӯшокӣ ба дарозии 2 километр кашида шуда, минбаъд 24 хоҷагии ин деҳа метавонанд аз он бемониа истифода намоянд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон зиёда аз 300 иншоот сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. Тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. бунёд ва навсозии гулгашту хиёбонҳо бо тарҳи муосир дар шаҳри Бохтар аз тадбирҳои муҳиму саривақтест, ки дар баробари сохтмони иншооти маъмурию хизматрасонӣ ва истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша идома дорад. гулгашти зебое бо шиноидани гулу буттаҳои ороишӣ, қомат афрохтани муқаддасоти миллӣ ва дигар инфраструктури зарурӣ дар маркази вилояти Хатлон аз ҷумлаи корҳои ободониву созандагиест, ки ҳамарӯза бо ҷалби коргарону мутахассисон авҷу суръати тоза мегирад. иншооти мазкур дорои нишастгоҳҳои замонавӣ, фаввораҳои назаррабо ва дигар ороишоти диққатҷалбкунанда мебошад, ки ояндаи наздик ба як макони дӯстдоштаи сокинону меҳмонон табдил хоҳад ёфт. дар доираи бо суръати корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Бохтар сохтмони кохи муҳташами Фарҳанг идома дорад, ки он дорои утоқҳои барҳаво ва толор барои 800 ҷой мебошад. дар иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд сурат гирифта дар муҳлати муайяншуда мавриди истифода қарор дода мешавад. иншооти мазкур соли 2015 ба нақша гирифта шуда аз ҳисоби маблағҳои буҷети шаҳри Бохтар ба маблағи 17 миллион сомонӣ лоиҳа таҳия шудааст. то имрӯз 11 миллион сомонӣ ба нақша гирифта корои сохтмонӣ идома дорад. бинои нави беморхонаи перинаталӣ низ аз шумори иншооти муҳими сохташаванда аст, ки баъди ба истифода супурдани он сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар хоҳад шуд. бо саҳми соҳибкорон ва дастгирии роҳбарияти шаҳри Бохтар барои дар амал татбиқ намудани ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар минтақаи озоди иқтисодӣ сохтмони корхонаҳои истеҳсолӣ ба роҳ монда шудааст, ки дар ин замина баробари тавлиди маҳсулоти воридоивазкунанда инчунин ҷойҳои нави корӣ муҳайё мегардад. дар асоси нақшаи генералӣ тибқи талаботи шаҳрсозиву меъморӣ дар шаҳри Бохтар даҳҳо биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо тарҳу намои муосир сохтмонашон бо суръат идома дорад, ки дар ин самти соҳибкорон саҳми фаъолу назаррас доранд. дар шаҳри Бохтар дар иртибот ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони зиёда аз 300 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки тадриҷан мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. мавзӯи дигар: бо мақсади пешгирии сӯхтор дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд тадбирҳои фаҳмондадиҳии муштарак гузаронида шуда, маълум гардид, ки аз ҷониби масъулин ва баъзе аз соҳибкорон оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя намешавад. гузориши Бобукалон Аминзода. ҳолатҳои сарзадани сӯхтор дар муассисаи корхона, марказҳои хизматрасонӣ ва манзили зист танҳо аз камтаваҷҷӯҳии сокинон ба вуҷуд омада, дар бештар маврид ин ҳолат боиси хароб гардидани хонаҳои истиқоматӣ ва ба ҳалокат расидани одамон мегардад. инро ба инобат гирифта бояд масъулин талош намоянд, то пеши роҳи чунин ҳодисаҳо саривақт гирифта шавад. бо мақсади пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо кормандони сарёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоту муассисаҳо барои рафъи камбудиҳое, ки боиси ба амал омадани сӯхтор мегарданд, бо масъулин корҳои дастурдиҳиву фаҳмондадиҳиро анҷом медиҳад. ин навбат чунин як тадбири фаҳмондадиҳӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳру ноҳияи вилояти Суғд гузаронида шуд. дар шаҳри Хуҷанд аз ҷониби баъзе соҳибкороне, ки ба тиҷорат ва хизматрасонии иҷтимоӣ машғуланд, оддитарин қоидаи бехатарӣ аз сӯхтор риоя карда намешавад. аз ҷумла дар баъзе марказҳои савдо ба мушоҳида расид, ки роҳҳои нақлиётгузари оташнишонӣ банд дар назди ноқилҳои интиқоли барқ ҳар гуна маводҳои зуд оташгиранда гузошта шудааст ва танҳо хурдтарин иштибоҳ метавонад боиси рух додани як сӯхтори калон гардад. дар марказҳои савдо ва баъзе ошхонаҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуриеви вилояти Суғд бошад, ҳолати нигаронкунанда он буд, ки аз ҷониби баъзе соҳибкорон барои омода намудани ғизо зарфҳои гази табиӣ истифода гардида, бе риояи қоидаҳои бехатарӣ аз онҳо истифода менамоянд. қоидаи дигаре, ки ҳатман бояд риоя гардад, ин кушода будани роҳҳо мебошад, ки ба ин маркази савдо меорад ва ё дигар иншоотие, ки эҳтимолияти рух додани сӯхтор дар онҳо мавҷуд аст. аммо мутаассифона ин ҳолат дар шаҳри Исфара кам ба назар мерасид ва ин боис мегардад, ки ба нақлиёти оташнишонӣ монеа эҷод менамояд, ба ҷои ҳодиса саривақт
расида наметавонад. дар рафти баргузории чорабиниҳои муҳими зидди сӯхторӣ мутахассисони соҳа дар баробари дигар масъалаҳои муҳим ба масъалаи мавҷудияти бартақсимкунаки ягона ва дафтари ба қайдгирии интиқолдиҳии нерӯи барқ ва хомӯш намудани он пас аз реҷаи корӣ дар иншооти мазкур диққати махсус зоҳир намуда баҳри таҳкими вазъи бехатарӣ аз сӯхтор ва андешидани тамоми тадбири чораҳои зарурӣ ба масъулини соҳа ва соҳибкорону савдогарон дастуру маслиҳатҳои муфид дода истодаанд. ҳолати дар боло зикр гардида яъне маҷмӯи ноқилҳои асбобҳои оташхомӯшкунӣ дар ин ҷо низ ба мушоҳида мерасид. нуқтаи фурӯши сӯзишвории чинор дар шаҳри панҷакай низ ки фаъолият мекунанд аз ин ҳолат истисно нестанд. масъулини хадамоти давлатии оташнишонӣ соҳибкорон ва соҳибмулконро аз оқибатҳои ногувори ин амалҳояшон огоҳ намуда барои рафъи камбудиҳои мавҷуда вазифадор намуданд. дар ин асоси нақши чорабиниҳо аҳамияти ҷиддӣ гузарондани ноқилҳои барқӣ роҳраҳҳо манбаи оби оташнишонӣ аҳамияти ҷиддӣ шуда истодааст. масъулинро мебояд пайи камбудиҳои мавҷуда амал намуда худ ва амволашонро аз зарари сӯхтор ҳифз намоянд ва ба масъалаи бехатарӣ аз сӯхтор диққати ҷиддӣ зоҳир намуда ба талаботи истифодабари ҳама гуна манбаи оташу гармидиҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоянд. бобокалон аминзода, ҳафизуллоҳ саъдуллоҳ, илҳомиддини карим, ахбор. хушхабар, варзигари тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо байни ҷавонон ки дар кишвари Марокаш ҷараён дорад дар вазни то 73 кило сазовори медали тилло гардид. варзишгари тоҷик дар даври аввал озод буд ва дар даврҳои баъдӣ бар 5 рақиби худ ғалаба ба даст овард. Сомон Маҳмадбеков дар даври финалӣ ба рақибаш аз Федератсияи Россия ғалаба ба даст оварда унвони чемпиони ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавононро соҳиб гашт. бинандаҳони гиромӣ, чунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем.